Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама касак шомаде, Аллоҳи меҳрубон шуморо нигоҳ бошад. Москва кулоб 6000, 10 та билет мондагӣ ва Москва душанбе 8500. И билетҳо то охири моҳай ҳадакне касе ки рафтанен ва ай Тоҷикистон касе ки омаданен ай душанбе ва ай кулоб билетҳои арзон мо дорем ва каседа ки Минакстил дар кора метавонад ки дар номерои мазаза Минакстил барои рӯш буроварданай. ин агар аҳамиятин узи рӯшо буромадаста. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳ бошед, ободу сарбаланд бошед ва апа хӯара бош мода мегӯм ки яке кати шуотон гапотон гиреза да ман занг назанед, барое ки ягон кас ҳақ надорад байни марду занда тимболи дар никоҳш бошад омада лезит кунад. лекин агар ягон ҷо да ягон дига миллатҳо ғам тиятона ё ки оликотон намегирен, ягон пацано дайбаца мекунанд, метавонед ки да ман занг занед, апаи ҳамаша шу метавонем. Ман ай пишти духтари тоҷик, ай пишти вообще миллат тоҷик дар любой ҷо хиста гап задагим и гап мезанам. ободу сарбаланд бошед, ман дар хизмати шумо. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.